Когда фалокач да буд хонада мумкин бисёр шумои будунин ма видео када парш тавдам бисёртон тамошо кардин раҳмати калон ба ҳама нафароне ки я тарафан шуда ёрдам кардан пул равон кардан касе чанд қайтонистак ва бачаҳое ки дар комментарий дар вконтакте ҳамдардӣ навиштанд раҳмати калон ба ҳама бачаҳо. бисёр бачаҳо фикр кардан ки ма бас кардам. Не бачаҳо, ма бас накардам. Ма ҳамҷадаи ма қадитону ма аз очкара сар кардам рафтем. Бо дер кадӣ? Чанд бор шид? Дер накардам, туалетда будам. Ку ирӯз бо чӣ баҳона мекунӣ? Медони ирӯз коро вообще ҷиғили бадай. Фаҳмо? Илтимос кун ақл ки дурӯғгӯид баҳонои ма даганда махулам. Майда кор омада иста будам. Медони ку чӣ хел одамо кор мебиёянд. Ранги ҳаррӯза омада иста будам ки яке нохостаи по мулоим шид. Нигоҳ мекунам, гӯи сага ҷиқидам. Барои ҳамин абрат набо хона рафтам. Ҳам мефаҳмӣ ку путинкара алиш кардан дар кор. Дар пеш хона расидам, калита кофтум. Меком. Яке дар хотирам омад ки дар хона фаромӯш кардагиям. Нохост як аз ҳей попши дар кор рай. Ба ман гуфтумаш, мара сафедша, вай боша $5 мега. Мара медони ку налич намегардонам. Плода карта, мара мега уна уҷа банкоматай. Ма боша секин тарафи банкомат рафтам. Хела дур будай. Бефараштам рости гап. Дар хотир омад ки калид қади кашлук дар хона фаромӯш дагия. Агизалагира қади банкомат каштал ба каштал шидам. Қариб 10 минут бефараш шид, дихалка надоштай. Буровад $5 дод, пула гирифтаги даҳа гиз даволи рафта иста будам попши харӣ. Кай шидӣ кор? Я қариб я ним соат пеш да. Окей. Давомаш чӣ шид? Давомаш? Мара дузидам. Ҳамқияташ омад ҳуҷ кард, мошин дашинам. Ба ма гуфтумаш, сағира поам гӯҳқатияй. Че? Ма да фарқ надора, под гӯҳқатияй, кунут гӯҳқатияй. Ти заложники фаҳмо? Хубуш занг зан, таға дад, оча дад, ки пула тайёр кунам. Ба ма гуфтумаш, ма $5 дорам тамом. Вай боша. $5? Реслинга чӣ хелӣ? Ма гуфтумаш, реслинг? Гап нест, чӣ ба не? Вай боша. Окей, рафти набошам. Ту тайёрӣ? Ма тайёрум. Бридаги пула мегира. Ба вромадем ай мошин. Сағира маскаша кашид. Маскаша мекаша, ай таги маскаша як тадига маска дора. Баъд либосура кашидана сар кард. Либосуша кашид, танилич кард. Нофуш ҳавор сағира качопча будай. Ҳамаша кашид, тайёр шуд, гуфтак, давай сарш мекунем. Гуфтумаш ҳадаҳаш биги кор да дерка истам, окей? Биё сарш кард. Ята зад ки ҳопа кадам нарасид. Баъд ята тиқмакода задам ки тамом кард. Баъд сраза приём да дуромадам. Яке тоғура ай ҷои ранги не марварин судя омад. Я, на, са. Ҳамин қайд тамом ма бридум. Панҷара дод мада, гуфтак метавонӣ биравӣ. намтарӣ. Баъд яке дар хотирам омад ки корра дер кайстам ба ҳада омада иста будам ки нигоҳ мекунам, як мошин омад истодак. хушро нигоҳ мекунам, дар дурунаш легендаи реслинг Рик Флер читай. Треза ошид. Мегаи бача куҷо рафтести? Ман дидам ҷангота приёмотак ништияки бад. Гуфтамаш, ман кор дар дер кардестам. Вай боша шин мошина мебарам та. Ман гуфтамаш бешухӣ? Вай боша ҳо. Ман бошум вай боша ман бошум Чӣ? Рик Флер? ҳо. Рик Флер. Тура овардак. Рик Флер? Дига набинамад. Беёлӣ? Тура 100% ма хориҷ мекунам ай кор. Анвар. Рик. Братҷон телефонда фаромӯш кай. Гап нест, братар дӯшӣ. Малиш брат то дидор. Ҳей, Ҳамқа мекунам приёму дай калам намерава. Деона ибад буд. И бача ҷангори то за ҳай. Не, бача чокади. Бас чизом натай. То легендай. Рафтем лимузин нигоҳ дора. Рик. Давай брашка. раҳмати калон ки тохуша тамошо кардин бачаҳо. Агар якум бор бошед дар канали ман лайку подпискаро фаромӯш накунед. Агар дуюм бор бошед, агар лайку комментарияро фаромӯш накунед. ва дар охир бачаҳо ҳам маҷбури ҳамин видео. як бор дигар ва дар охир бачаҳо дар любой ҷо агар яке савол додантон, агар натонистед чӣ хел ҷавоб додан, ранги наи бача бикунед. A ver, então vamos cá, vamos gravar. Você tava agredindo sua filha ou não?